ба хонаи дӯстам ба меҳмонӣ рафтам. духтарчаи 5 солааш баъди салом гуфтан зуд рафта лухтаконашро овард ва ҳар якеро муаррифӣ мекард. медонед ки кӯдакон меҳмонро бубинанд, чизҳои дӯстдоштаашонро оварда нишон медиҳанд. ӯ ҳам ҳар як лухтакашро муаррифӣ мекард, мегуфт ин Лола ҳаст, ин Барби ҳаст ва ҳамин гуна ба ҳар яки онҳо як номҳои зебо гузошта буд. ва ман ҳам кунҷковӣ карда пурсидам, кадомашро бештар дӯст медорӣ? рости бовар доштам ки ҳозир мегӯяд ки Барби, чун аз миёни лухтаконаш лухтаки аз ҳама зебо Барби буд. вале ӯ аз миёни лухтаконаш лухтаки тикапораро бароварду гуфт, аз ҳама бештараш инашро дӯст медорам. ҳайрон мондам. гуфтам, о ин на даст дорад, на пой дорад, на мӯй дорад, як чашмаш ҳам нест. вале ӯ наздик омаду бо ними садо, мисле ки дигар лухтакон нашунаванд, посухе дод ки бовар кунед, як дарси бузурги ҳаёт аз он гирифтам. наздик омад ва гуфт, агар ман дӯсташ надорам, дилаш мешиканад. оҳ, чӣ ҳикмати зебое аз забони кӯдак шунидам. онҳое ки ба ҷуз аз шумо касе надоранд, ҳама умри худ саломатии худро ба шумо бахшиданд, қадрашонро бидонед, дилашонро нашиканед. воқеан ҳам чӣ қадар ҳастанд шахсони вафодору дӯстдору меҳрабон канори мо ҳастанд, ки шояд мо қадрашонро намедонем ва шояд мо вақти худро ба як одамоне ки лоиқаш нестанд сарф мекунем. вале ана ҳамонҳое ки бо мо ҳастанд ва ҳама умри худро ба мо бахшиданд, дар роҳи муҳаббати мо бахшиданд, қадрашонро бидонем. охир ин қисса чӣ қадар ибратомӯз буд ва онро ба ман гулгун равон карданд дар сафҳаи фейсбукам ва ман онро ба шумо қироат кардам. умедворам шумо ҳам мисли ман аз он як панди бузурге барои худатон гирифтед. ин бахши ғизои маънавӣ аз Гулчақан буд. то дидор дӯстони азиз.